Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи яраки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навори тоза якчанд мошинои беҳтарин аст ва инчунин ҳамин мерсее ки шумо дидаистед нархаш 115 000 сомонӣ астайн. Тамошо кунед, ҳатман фикротона бинависонед ҳамин мерсеdes дар ҳамин нарх меарзад ё ин ки не, фикротона ҳатман бинависонед. Саломат бошед, лайкора мегзорем. Мегзарем ба тамошои видео. Пеш ай навора сар кардан як бародармон мошини фурӯшӣ дорад, срочно фурӯшӣ ай бародаро. Range Rover гуфта соз 2006, объеми моторош 3.5, нархаш 110 000 сомонӣ. Харидори аниқ боша бо арзонанӣ мекунем. Вариантҳои алишиам дора. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерҳои бародар дар рӯи экран ҳаст, метавонед ҳамсӯҳбат шавед, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона амагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. Mercedes Sechka 99 sol. Объеми моторош 2.8 ай бародаро. Состояние гизалаш. Марама тамошо мекунем, касои да махбул мешавад. Хуб занг мезанед, ака барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Танировка кардагӣ, обогрев, автомат, дарош электропакет, монитор, хоба сер дорам, мултирул, балюк. Sechka полни наворот ай бародаро. Марама нагай хафон дорим, ай хафон фурӯшкана. нархи 115 000 сомонӣ меган. боз муомилат дорад. номро акара мемонем, занг мезанем, барои шуморо бештар бо маълумот метаҳанд. номероам телефон табгӯ камонем. номеро телефон 917 44 44 66 115 тане. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улами чиходо аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва дастафка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистона ройгон астад. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе, автоцентр, дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходо ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи октоби барои шуморо ҳисоб карда мешавад. ина ваз 2107 бародаро 2010 сол як ҳафти инжекторай як тамошо мекунем. номрош қадарка на абшифкошам соз не тузакаю қаш ҳамин танировка надорад тамоман дига не ҳозир намегӯям я танировка надорад тамом дига састани зур краскаш навай шуй намешда ҳа ё коробкаш механикан я потолокаш созай састани зур 203 чанд ай номроро бигӯ 294 тано сни балх рафтан да гӯш мекунӣ чон теохи бугина як гаф инжектор биё یک هفته اینجکتر
تعریف کن نشو تعریف که پولا بود گنده فاسون بکنم نه تعریف شام کده چند تا گفتی چکی تعریفی را 30 تا فقط سون برام تلش هست نه فقط سون قطعی نه زنگ زنه کده قطعیش معامله کنین نوافچاش بهترینه استراجی کاروان باردارو 2003 سال объемش 616 گاز بنزین نه تماشا میکنیم گاز بنزینه ویدیو دام میبینم نه ساعت 15 تو نویس 53 54 رقیبش روشنای 53 زدی 51 تمام تو پاک زبونی کاراش چی میاد بعد نمره شبیه نمره شبیه بعد عقبش روشنای پشوش الکتروپاکت коробкаш механикай кондиционер дора состояние зур талокам сос чанд та гуфта сирака 50 та бо муомила мешава кадом номро бумака 918 81 07 01 ина марамат занг занакада хатиш муомила кунед о ина боя бурд я бугум бароям 918 81 01 01 уҷаба таш да менависем хумонохи ку проблема нест марават занг зана када хатиш муомила кунед 50000 мега бо муомила меша срочне на хундай бародаро 2011 солай объемш да як тамошо мекунем на машин кор кадест салонш тоза на электропакет чехол салонш тоза на чорт электропакет коробкаш автомат монитор дора старт-стоп старт-стоп мультирул ҳамаи чиз 100% кожи салон чехол задага просто состояние зур чанд та гуфтеси якайра 95 бо муомила мешава ҳамин номроро бугу меша 7597 ина занг занакада қатиш муомила кунед гӯшне кунед ҳолиса метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро ина мерседес бародаро 94 солай объемш 1.8 як тамошо мекунем чортка краскаш қабад нест нормальная бош ҳам электропакет газам задагия яка газ дора ё не газ евро 4 дора ина 4 та электропакет коробкаш механик состояние зур
люк дора айна потолок кучуку задагӣ чанд тафтес шака Бира 40 сумака бо савдо. 40 бо муомила мешаванд. Номро тамагӣ 38 11 67 83. марамат занг бизанед када қатиш муомила кунед. мошина ки айна леса метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бардор. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.